Where did you pick up your English? Where did you pick up your English? Салом алейкум, дӯстдорони English када. Умедворам, ки ҳар куҷое бошед, тансиҳату бардам ва доимо хушҳол бошед. Хуб, мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи phrasal verb мебошад. Чун ҳар вақта мо боз чор phrasal verb-и беҳад серкорбудро барои шумо омода намудем. Агар ба канал обуна нашуда бошед, ҳатман дар канал обуна шавед ва канали моро ба ёру наздиконатон тавсия диҳед ва видеоҳои моро ҳатман лайкгузорӣ намоед. Биёед, дарсро шурӯъ мекунем. Хоб, феъли таркибии якуми мо pull over. Pull over, ин маънояш ба канори роҳ кашидан, яъне мошинро. Масалан, ҳангоме ки ягон коргари БДА шуморо манъ мекунад, пас шуморо мегӯяд: "Pull over, pull over", яъне ба шумо мегӯяд, ки ба канори роҳ кашед мошинро. Биёед, мисоли зеринро мебинем. The policeman signaled to him to pull over. The policeman signaled to him to pull over. Полис ба вай хабар дод, ки мошинро ба канори роҳ кашад. Ҷумлаи дуюм: He pulled the car over. He pulled the car over. Ӯ мошинро ба канори роҳ кашид. Let's pull over and have a look at the map. Let's pull over and have a look at the map. Биёед, мошинро ба канори роҳ кашида, ба харита назар кунем. Хоб, феъли таркибии дуюми мо pick up. Pick up, ин феъли таркибии мо беҳад маъноҳои бисёр дорад, дорои зиёда аз 15 маъно буда, мо танҳо дар ин видео панҷ маънои онро барои шумо шарҳ медиҳем. Маънои якуми он баланд кардан, бардоштан, яъне ягон чизро бардоштан ё ки ягон чизро аз замин бардоштан. Масалан, he picked up the letter and read it. He picked up the letter and read it. Ӯ мактубро аз замин бардошта хонд. Ҷумлаи дигар: The phone rang and I picked it up. The phone rang and I picked it up. Телефон занг зад ва ман ӯро бардоштам. Ҷумлаи дигар: Mommy, can you pick me up? Mommy, can you pick me up? Очаҷон, маро аз замин мебардоред? Ин буд маънои якуми феъли pick up. Маънои дуюми он ба тартиб даровардан ё ки ҷобаҷо кардан, муназзам ба тартиб даровардан. Pick up your room before you go to bed. Pick up your room before you go to bed. Пеш аз хоб кардан хонаро бар тартиб дароред. Ҷумлаи дигар: I've already asked them to pick their toys up. I've already asked them to pick their toys up. Ман аллакай онҳоро гуфтам, ки бозичаҳояшонро ҷобаҷо кунанд, яъне аз рӯи хона ҷамъ кунанд, ба тартиб дароранд. Маънои сеюми он гирифта ба ҷое бурдан, масалан, дар нақлиёт, чун мошин, киштӣ ва ғайра. I'll pick you up at the station. I'll pick you up at the station. Ман туро аз истгоҳ мегирам. Will you pick me up after the party? Will you pick me up after the party? Пас аз шабнишинӣ маро мегирӣ? Ҷумлаи дигар: We drove to the airport the next morning to pick up my brother. We drove to the airport the next morning to pick up my brother. Мо субҳи дигар ба фурудгоҳ рафтем, то ки бародарамро бигирем. Маънои чоруми он омӯхтан, яъне бекӯшиш, тариқи шунидан ё тамошои филм, яъне нияти омӯзиш надоред, ҳамчунин аз тамошои филм ё ки ҳамчунин аз шунидан аз мардум ва аз чунин роҳҳо ягон чизро омӯхтан. Масалан, Where did you pick up your English? Where did you pick up your English? Шумо забони англисиро дар куҷо омӯхтед? I picked up a few words of Greek when I was there last year. I picked up a few words of Greek when I was there last year. Вақте ки соли гузашта дар Юнон будам, якчанд калимае аз забони юнониро омӯхтам. Хоб, маънои панҷуми феъли таркибӣ pick up зиёд кардан ё ки зиёд шудан ё ки беҳтар кардан, беҳтор шудан, ба ҳамин маъноҳо. The economy is finally beginning to pick up again. The economy is finally beginning to pick up again. Ниҳоятан иқтисодиёт бори дигар беҳтар шуда истодааст. The truck picked up speed slowly. The truck picked up speed slowly. Автомобили боркаш суръатро оҳиста оҳиста баланд кард. The number of applicants will pick up during the autumn. The number of applicants will pick up during the autumn. Шумораи довталабон дар тирамоҳ меафзояд. Put away, put away гузоштан, нигоҳ доштан, яъне дар ҷои муқаррарӣ. I put away my books. I put away my books. Ман китобҳоямро дар ҷояшон гузоштам ё ки ман китобҳоямро гузоштам. Яъне маънои ҷумла чунин аст, ки ман китобҳоямро дар рафи китобмонӣ, дар ҳамон ҷои муқаррар кардаи ҳамон ашё гузоштам. Хоб, ҷумлаи дуюм: I did the dishes. Can you put them away? I did the dishes. Can you put them away? Ман зарфҳоро шустам, онҳоро дар ҷойҳояшон мегузоред? I'm just going to put the car away. I'm just going to put the car away. Ман мошинро дар гараж мемонам. Хоб, маънои дуюм: захира кардан, пасандоз кардан, яъне пул. Try and put away a little each month. Try and put away a little each month. Кӯшиш кунед ҳар моҳ каме пул захира кунед. He put away some money for the future. He put away some money for the future. Ӯ барои зарурати оянда каме пул захира кард. Маънои сеюми put away: хӯрдан ё ки нӯшидан миқдори беҳад бисёр, беандоза бисёр. He put away a whole pie in one sitting. He put away a whole pie in one sitting. Ӯ дар як нишаст тамоми пирогро хӯрд. He must have put away a bottle of whiskey last night. He must have put away a bottle of whiskey last night. Ӯ эҳтимол дишаб як шиша вискиро нӯшидааст. Хоб, феъли таркибии чорум ва охирини мо get away, get away. Маънои якуми он: тарк кардан ё гурехтан, ягон ҷое ки тарки он мушкил аст, масалан, ҷои кор ва ғайра. He said he'd meet me for lunch if he could get away. He said he'd meet me for lunch if he could get away. Ӯ гуфт, ки агар аз кор гурехта тавонад, дар хӯроки нисфирӯзӣ бо ман вомехӯрад. The meeting dragged on and I didn't get away until 7. The meeting dragged on and I didn't get away until 7. Маҷлис тӯл кашид ва ман натавонистам то соати 7 он ҷоро тарк кунам. I had to get away from the party. It was awful. I had to get away from the party. It was awful. Ба ман лозим омад, ки шабнишиниро тарк кунам, чунки он хеле даҳшатангез буд. Хоб, маънои дуюми он: гурехтан. A police officer grabbed him, but he got away. A police officer grabbed him, but he got away. Полис вайро дастгир намуд, аммо ӯ гурехт. Ҷумлаи дигар: The dog got away from me in the park. The dog got away from me in the park. Саг дар боғ аз наздам гурехт. Маънои сеюм: рухсатӣ гирифта ба дигар ҷо рафтан, яъне тамошо ё ки дамгирӣ рафтан. Will you manage to get away this summer? Will you manage to get away this summer? Оё метавонед ин тирамоҳ ба рухсатӣ равед, яъне рухсатӣ гирифта ба ягон ҷои дигар тамошо равед? I just need to get away for a few days. I just need to get away for a few days. Ман мехоҳам танҳо якчанд рӯз ба рухсатӣ равам. Хуб, тамошобинони азиз, видеои мо ин ҷо ба охир мерасад. Агар видео барои шумо писанд буд ё ки муфид буд, пас пахш кардани лайкро дареғ надоред. Боқӣ саломат бошед.